ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо навормона айбозори Корвон ҳафтум дарвоза сар мекунем. Барои шумо абзор фақат киртои новинкаи 130 сума, 150 сума то 300 сумара наворора нишон метемтон. Шумо ба ҳазор як лайк мемонен, дига тамошора сар мекунен. Барои ки навори мо чанд та навора се ҷо навор гирифтагием. ҳамаша ина нархош қатӣ нархош ҳастанд. Ламираж бамбук фақат навораи мо имрӯз фақат киртоҳои бамбука ламираж бамбук ламираж дига кирто камай. имрӯз мувофиқи хоҳиши шумо ки ами гап задагиен мо хоҳиши шуморо рад накардем. ҳамаи нами чизое ки ҳозир тамошо кардистен оптови цена бо як 20-30 сомон оптовиш арзонтарай. Дона хай да борош автоматически уже 20-30 сум мемонанд. Инам размерошон фарқ мекуна. Ай баъзе то 54 ай иҷода балшимерка нестай апой бузбалам хафан нашаванд. имрӯз фақат то размери 54 ина марамат ламираж бамбук 280 сомон. нархоша хай боло шуда менависем ки касе ки наметона фаҳмида ҳамиҷода маълумота гирифта метона. нарх ҳастай касе ки берунаи тоҷикистонай метавона ки заказ куна то 3 донара заказ куна мо заказшона қабул мекунем. хай баъзи камбағалҳое ҳастанд ки то якта дута мегиранд ва ёрам заказҳошона мегирем равоншон мекунем. не ки фақат одамои занг бизананд ки конкрет харидоранд хеле мепирсанд. ина мо ҷоша гап задем. ҳафтум дарвозаи Корвон 4 рият. дар бораи ҳафтум дарвозаи Корвон ма гап мезанам. касе ки барои ҳамин занакҳои ина киртои зур доранд ҳафтум дарвозада фақат чизои занакиай то 6 риада инами то 6 риада бигарден ҳафтуму ҳаштумаш уже детски мешава. то ҳамин 6 риадша бигарден инами чизои новинка барои занон барои духтарако ҳамаш ҳаст. ина ай кирташ бисераш бисёрай ина ки санг меган яхе одамо бисер меган ана бисерош бисёрай просто бисёрай ай бараш ай ду тарафи бараш растай ай пешаш ҳастай. ию беҳад фасонан зуран то размери 54 дани время да бозор бисёр шуда ами овардан я се кас овард нархаш 300 сомон. ин нархи донаай. баъд якум сорту дим сорт дора якум сорт дим сорт дора ами якум сорташ 300 сомонай. не ки беҳад чиш ами бисераш качественяй хеле блестящая. ина дукони дигари модам дар амиҷода ҳастай. ина киртои утук меган то размери 54 ҳастай. ламираж ҳам ҳастай бамбукшам ҳастай. барои ай сабабе ки ҷа ламираж бамбук арара бисёрай ма оха фарқшон намекунам. анаиш бо ҳастай на 250 сомоно гуфтам ку якум сор дора бо дим сор дора. як хелиш дар материали бамбук зага як хелиш дар ламираж. ламиражш камтара қиматтарай ба фикрам. барое ки якум сор дора бо ламираж амуда задагия 300 сомонӣ 250 сомон наиш иш мумкин бамбук боша материалаш. не ки бисерош беҳад бисёрай бисерош бақватан зуран. клиента жалб накардан мо равон кардем бо ами заказ шидагиай имена барои клиента ина 250 сум. шумо гап задем ки айбараш сиёмка ка остиноша сиёмка ка ина сиёмкаи мо барои шумо наворомон айбар инаи остиное ки касе ки дӯстдори ами бисера имҷа метавона ки бия харидорӣ кина 4 рият. аями якум рият сар мешава 6 рият фақат либоси занонай. ҳафтум дарвоза бозори Корвон бозори нав ай тарафи тилло бозор миёен. ҳафтум дар ҷои ҳафтум сохтагиай ҳозир номраш намонда номр мондагӣ нестай. амо ҳафтум дарвозаи бозори кӯҳна буд ку ҷои ҳамуда сохтагия нами бозори нава ҳозир ашда бозори ҳафтумай номаш ҳами хел. инҷа кирто новинко хайҷа киртои ранги индиски ҳам ҳастай. обшики аби диромаден 6 риада бигарден ҳама ҳами чизи занона дар ҳамиҷа ҳастай. сар мешава 130 сомона дона то 300 сомон. бо камкам ози паго бо мо як навори дига мегирем барои шумо.
материали картои қиматтар ки уҷе аз 350 уҷе 400 сомон барои шумо навор мегирем ки мисол дар бозор камтар. ин чиз ки арзон аст сразу падилкаша мезананд мебуранд то 300 сомон 250 сомона сразу падилкаша мезананд мебуранд. чизое ки қимата ора падилка намекунанд чи ба ки кам мехаранд ора невигидная савдогаро да невигидная. ина ҷадавози ҳамаи ҳами картоҳо ҳастанд. хай ҳами ира дидем бо камтар моделш тарзи духташ дига хелае ороишоташ дига хелтарае. мисол касе ки дар канал подписатсия кардаги нест подписатсия мекунад. касе ки подписатсия кардагӣ боша марҳамат лайка бимона.